салом дӯстон, аз соли 2010 сар карда Атлетико ду маротиба ба финали Лигаи Чемпионҳо расид, вале натавонист ғолиб шавад. Дар ҳар дуи финал Реал онҳоро мағлуб кард. Баъдтар дар мавсими 2016-17 Реал бозам Атлетикоро дар нимфинал шикаст дода ба финал расид. Ҳоло баъд аз 8 сол ин ду даста дар марҳилаи якашфинал бо ҳам рӯбарӯ мешаванд. Пеш аз бозӣ Реал бозам фаворит дониста мешавад. Оё шогирдони Карло Анчелоти метавонанд исбот кунанд ки онҳо қавитар ҳастанд? Ба ҳар ҳол, агар шумо хоҳед ки ин бозиро пахши мустақим бо сифати баланд тамошо кунед, то ман ин рақобатро дар телеграми худ мегузорам. Шумо на танҳо онро тамошо мекунед, балки метавонед ин бозиро тариқи лайв бо ман ва дигар мухлисон муҳокима намоед. Ссилкаи телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба ҳазур шунед, мо бошем сар мекунем. Реал натавонист ба 8 дастаи беҳтарини марҳилаи гурӯҳӣ роҳ ёбад. Бинобар ин бозиҳои ҳалкунанда барои онҳо аллакай дар моҳи феврал бо Манчестер Сити оғоз шуданд. Вале Реал ҳамеша дар бозиҳои бузург қавӣ буд ва Сити барои онҳо мушкилии ҷиддӣ нашуд. Ду пирӯзӣ бо ҳисоби умумии 6-3. Мураббӣ Карло Анчелоти ҳамеша медонист ки чӣ гуна бо бозингарони истироатдор кор кунад ва аз онҳо дастаи пурқувват созад. Ҳоло Килиан Мбаппе ҳам бо даста хуб мутобиқ шудааст. Винисиус, Родриго ва Мбаппе дар Лигаи Чемпионҳо аллакай 18 гол задан ва ҳанӯз мехоҳанд бозам бештар гол зананд. Вале онҳо метавонанд аз дифои сахти Атлетико гузаранд. Дифои Реал тадриҷан боз қавӣ мешавад, аммо дар тарафи рост мушкилӣ боқӣ мондааст. Дани Карвахал ки бозингари асосӣ дар ин мавқеъ аст, ҳоло ҳам ҷароҳат дорад. Аммо талафоти асосии даста Ҷуд Беллингем бошад ки дар бозии ҷавобӣ бо Сити як корти зарди нолозим гирифт ва акнун муҷозот шудааст. Баръакси Реал, Атлетико маҷбур набуд ки бозии иловагӣ гузаронад то ба якашфинал роҳ ёбад. Аммо оғози онҳо дар Лигаи Чемпионҳо хеле бад буд. Онҳо дар се бозии аввал ду маротиба ба Бенфика ва Лил бохтанд, вале баъд аз ин Атлетико 5 ғалабаи пайдарпай ба даст овард. Дар ин мавсим Атлетико бештар ба ҳамла тамаркуз дорад. Онҳо 20 гол заданд ва аз рӯи ин нишондиҳанда пас аз Барселона ва Борусия дар ҷои сеюм қарор доранд. Вале дар бозӣ бо Реал дар варзишгоҳи Сантьяго Бернабеу шогирдони Диего Симеоне бозам бо тарзи муҳофизавӣ бозӣ мекунанд. Дар дербии моҳи феврал чунин тактика ба онҳо кӯмак кард ки бозиро бо натиҷаи мусовӣ анҷом диҳанд. Дар асл Атлетико аз соли 2022 дар вақти асосии бозӣ ба Реал мағлуб нашудааст. Ба ин бозӣ Атлетико бо қариб тамоми ҳайати асосӣ омода мешавад. Танҳо Коке ва Сезар Аспиликуэта ҷароҳат доранд, аммо онҳо ҳатто дар ҳолати комилан солим будан ҳам ҷои дуюмӣ дар ҳайати асосӣ надоштаанд. Дар Реал ҳоло мушкилии эҷоди имкониятҳои голзанӣ дида мешавад. Дани Себалос ки беҳтарин мавсимашро пушти сар мекунад, ҷароҳат бардоштааст ва Ҷуд Беллингем низ бозӣ намекунад. Дар бозии охирини Ла Лига бо Бетис бе ин ду бозингар Реал ҳамагӣ 115 XG ҷамъ кард ва танҳо як гол зад. Дар майдони худ Реал бояд хубтар бозӣ кунад, вале Атлетико низ дар ҳолати хуб қарор дорад ва аз 18 январи соли 2025 ин ҷониб дар ҳеҷ мусобиқа мағлуб нашудааст. Бо назар дошти он ки 3 аз 5 бозии охирини Атлетико бо натиҷаи мусовӣ анҷом ёфтаанд, интихоби хуб барои шартгузории мусовӣ бо коэффициенти 3,66 мебошад. Гарчанде ки Атлетико мекушад бозиро муҳофизат кунад, дар рақобатҳои онҳо бо Реал ҳамеша ҳар дуи даста гол мезананд. Дар 9 бозии охири онҳо ки дутои онҳо дар ҳамин мавсим баргузор шуданд, ҳар дуи дафъа ҳар дуи даста гол заданд. Бинобар ин пешниҳоди дигар ҳар дуи даста гол мезананд бо коэффициенти 1,78. Аммо аз моҳи январи соли 2024 то имрӯз Реал ва Атлетико бештар аз як гол ба ҳамдигар назадаанд. Дар се бозии охирини байни онҳо натиҷа ҳамеша 1-1 буд. Агар шумо шартгузории хатарнокро дӯст доред, пас варианти ҳисоби 1-1 бо коэффициенти 6,50 метавонад интихоб шавад. Шумо метавонед интихоби худро дар 1x гузоред. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ба ҳамин тамом, то боздид.